ассалому алайкум биёндагони гиромӣ барномаи футболи осиё. тавре огаҳӣ доред, мо дар барномаи гузаштаамон гуфтем ки баъди қуръакашии бозиҳои чемпионати осиё байни футболбозони то 16 сола мо ҳатман дастаи мунтахаби ҷавони то 16 солаи Тоҷикистонро ки дар Алмосӣ машқ мекунанд меёбем ва бо онҳо суҳбатҳо анҷом медиҳем. ҳоло гурӯҳи эҷодии мо дар дараи Алмосӣ дар он ҷое қарор дорад ки дастаи мунтахаби наврасони то 16 солаи Тоҷикистон ба машқҳо фаро гирифта шуданд ва имрӯз вақте ки мо инҷо омадем дастаи мунтахаби наврасони мамлакат бо академияи футболи федератсияи футболи Тоҷикистон як бозии дӯстона ташкил карданд то ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё омода шаванд. бо мо бошед. барои футболбозони дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон федератсияи футболи мамлакат тамоми шароитҳоро муҳайё сохтааст. дар бозии таҷрибавие ки дар майдони Алмосӣ сурат гирифт, мубориза бо дастаи Орзу 2026 яъне академияи футболи Тоҷикистон моҳияти хубе дошт. ҳарчанд то оғози бозиҳои ниҳоии чемпионати Осиё дар Баҳрайн моҳҳои зиёд боқӣ мондаанд, аммо дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон пайваста дар маҷрои омодагӣ аст ва ин даста ҳамчун тими ҷавонони Локомотив Помир дар мусобиқаи ҷавонони дастаҳои лигаи олӣ ширкат дорад. вохӯрии дастаҳо дар майдони Алмосӣ хеле пуршиддат мегузашт. мо сарраввал аз Абдулфаттоҳ худоидодзода пурсон шудем. Абдулфаттоҳ дар бозиҳои интихобии чемпионати Осиё ба дарвозаи ҳарифон 8 тӯб задааст ки дар ин нишондод ҳамтон надорад на дар Осиё ва на дар ҳайати дастаи мунтахаб. ӯ ба дарвозаи дастаи Шри-Ланка 4 тӯб, Кувайт 2, Непал ва Урдун 1 тӯбӣ задааст. тайёриҳои мо хеле хуб аст. мо ҳамроҳи мураббиён ва ҳамроҳи ҳамдастагонамон дар ин дараи Алмосӣ машқу тамрин мекунем ва омодагӣ ба чемпионати Осиё дида истодаем ва умедворем ки дар ин мусобиқа ғолиб шавем. пас гуфтам мумкин аст ки Абдулфаттоҳ ин нишонзори асла беҳтарини Осиё аст. чӣ нақша дорӣ дар ҳамин чемпионати Осиё ки масалан сар мешавад? ба ту чӣ хел муяссар мешавад ки ин қадар гол бисёр занӣ? аввалан маро ҳамдастагонам кӯмак мекунанд то ман гол ба самара бирасонам ва аз онҳо хеле розӣ ҳастам ки бо ман ҳамдигарфаҳмӣ доранд ва ба ман кӯмак мекунанд ки ман дар хатти ҳимоя хуб бозӣ кунам ва гол бизанам ва мехоҳам дар оянда голҳои бештар занам. мураббиён дастаи мунтахабро дар ин вохӯрӣ ба ду гурӯҳ ҷудо карда буданд. қисме дар нимаи аввал бозӣ мекарду қисми дигар дар нимаи дуввум ба майдон меомад. Сунатулло Азизов дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар бозиҳои интихобии чемпионати Осиё ба дарвозаи дастаҳои мунтахаби Урдун ва Кувайт 1 тӯбӣ зад, аммо дар бозиҳои ҷоми рушд дар Беларус бо 3 тӯбӣ задааш ба дарвозаи дастаҳои аврупоӣ беҳтарин нишонзан шуморида шуд ва ба ҷоиза сарфароз гардид. ӯ дарвозабонҳои дастаҳои мунтахаби Беларус, Гурҷистон ва Исландияро маҷбур кард ки тӯбҳоро аз дарвозаашон гиранд. дар бозиҳои ҷоми Кафа ҳам 2 маротиба муаллифи гол шудааст. голҳое ки ба дарвозаи дастаи мунтахаби Урдун задӣ ва Кувайт задӣ дар ёдат ҳаст? бале чӣ гуна будааст? вақте ки голи чорумро ман ба дастаи Урдун задам, ман хеле дар ҳайрат будам ки оё ин гол мешавад ё намешавад. хеле дар ҳайрат будам. ман тайёриро нағз мебинем то дар он ҷо ба сари баланд ба Тоҷикистон баргардем ва мисли соли гузашта ки бачаҳои мо ба чемпионати ҷаҳон рохат ёфтанд, моам кӯшиш мекунем то ба чемпионати ҷаҳон рохат ёбем. алиҷони айнӣ истеъдоди фавқулода дорад. якбора 4-5 бозингарро фиреб медиҳад ё аз паси худ мекашад то барои ҳамлагарон шароити хуб пайдо шавад. дар бозиҳои интихобии чемпионати Осиё ӯ ба дарвозаи ҳарифон тӯбе назадааст, вале дар ҷоми рушд ба дарвозаи Гурҷистон тӯбе заду дар ҷоми Ассотсиатсияи футболи кишварҳои Осиёи марказӣ дарвозабони Ӯзбекистонро моту маҳбуд намуд. дар майдон шумо як бо усули хос бозӣ мекунед, бо як техникаи баланд, аммо то ҳол вақте ки ман ба асноди футболбозон нигоҳ кардам, ягон тӯбе назадаед, гол назадаед. ин камбудии шумо аст ё чӣ?
албатта камбудӣ аст. Ин тренерам ҳамин суханам мегӯянд ки мақсад камбудӣ ҳамин ки гол намезанӣ, не ки ҳамин ҳам дастаҳо бизанам, мо ҳам задагӣ ҳисоб. алиҷон, ёдам ҳаст ки пеш аз бозиҳои интихобӣ рафтан ба Баҳрайн гуфта будед ки ба чемпионати ҷаҳон, ба чемпионати Осиё, ба бозиҳои финалӣ рохат гирифтанӣ ҳастем. имрӯз орзуи шумо чи аст? Ман орзу дорам ки мо дар чемпионати Осиё ҷои аввалро гирем ва ба чемпионати ҷаҳон рохат ёбем. ва барои ин бошад мо бояд кӯшиши ғайратҳои зиёд намоем. дастаҳое ки дар гурӯҳи мо ҳастанд, инҳо дастаҳои Амороти Муттаҳидаи Араб, Яман ва Умон ҳастанд. ин дастаҳо барои шумо шинос ҳастанд ё не? мо соли гузашта бо дастаи Умон бозӣ карда будем ва онҳо хеле дастаи пурқувват ҳастанд. яъне хеле дастаи пурқувват буда, ба мо бозии хуб нишон доданд онҳо. ва аммо мо кӯшиш мекунем ки фарқ надорад чӣ дастаҳое бошад, бозии хуб нишон дода ҷои аввалро ки аз байни ин дастаҳо ба ғайр аз Умоне ки гуфтед пурқувват аст, Амороти Муттаҳидаи Араб ё ки Яман? ба фикри мо ҳар дуаш хуб аст, аммо Яман каме пурқувваттар аст. барои ғалаба кардан чӣ кор карданд дар ҳозир? кӯшиш мекунем бозиҳои хуб нишон метаҳем. пеши чемпионати Осиё дар ҳар як чемпионат ки бозӣ мекунем бозиҳои хуб нишон метаҳем. хусрав тоиров дар тӯбзанӣ баробари абдуфаттоҳ худоидодзода маҳорат дорад. футболбозони урдуну непалу кувайту шри-ланка пеши роҳи тӯбзании хусравро гирифта натавонистанд. агар абдуфаттоҳ бо 8 голаш дар бозиҳои интихобии чемпионати Осиё дар зинаи аввал мавқеъ гирифта бошад, пас хусрав дар ин нишондод ба қатори 20-гонаи беҳтарин шомил шуд. ӯ дар бозӣ бо дастаи Конияспори Туркия тӯбе зада бозиро ба мусовӣ кашид. ҳоло дар ҳолати хуби варзишӣ қарор дорад ва моро бо голҳояш дар чемпионати Осиё боз шоду масрур хоҳад кард. хело машқҳои хуб мураббиёни мо ба мо ишон медиҳанд ва мо кӯшиш мекунем ки рӯз ба рӯз зуртар шавем, бозии худро хубтар кунем ва мо ҳар намуд шаклҳои бозии худро ҳар намуд карда истодаем ва мо мехоҳем ки дар чемпионати Осиё ҷои хубро ишғол кунем. мо ҳоли тоқа қатъи командаи Омон бозӣ кардаем ва мо дидем чӣ хел онҳо хуб ҳастанд ва мо кӯшиш мекунем ки 2 зина 3 зина аз онҳо хубтар шавем, болотар шавем. ва мо беғарз ами бозии Омон ягон дастаашро тамошо накардаем ва мураббиёни мо мехоҳанд ки мо як бор ҳамун бозии ӯро бинем ва бидонем ки ҷои ӯ бале ва куҷои онҳо сусттар аст ва куҷоишон сахттар. мо тамрин мекунем ва онҳоро ислоҳ мекунем. шумо мегӯед ки мухлисон боварӣ доранд ки шумо чемпиони Осиё мешавед? ин хел гапҳо шуданд, мешинавем. гапҳои онҳо ба мо хело қувва медиҳанд ва мо кӯшиш мекунем ки чемпион шавем. кабир салимшоевро низ ба қатори футболбозони навраси фавқулода ворид кардан мумкин аст. ӯ дар вохӯрӣ бо дастаи мунтахаби наврасони Эрон аз зарбаи кунҷӣ тӯбро ончунон ба дарвозаи дастаи мунтахаби Эрон зад ки ҳанӯз аз ёдҳо фаромӯш нашудааст. дар бозиҳои ҷоми президенти Қазоқистон озарбойҷониҳо ҳам аз зарбаи ӯ лат хӯрда тӯбро аз дарвозаашон берун оварданд. кабирро имсол мо боз дар бозиҳои ниҳоии чемпионати Осиё дар Баҳрайн мебинем. табаш боридааст. дар ин вохӯрӣ ҳам тӯбро ба дарвозаи дастаи Орзу 20-26 зад. ин голи ҳама беҳтарини ма дар ин футбол, барои он ки ин бозида модарам дар стадион буд, ба вай чӣ кардам, тӯҳфа кардам. имрӯз ҳам як гол задед. иша ба ки тӯҳфа кардӣ? иша ба шумо. саломат бош. дар гурӯҳи Тоҷикистон дастаҳои Умон, Яман ва ҳамчунин Амороти Муттаҳидаи Араб ҳастанд. дар бораи ин дастаҳо чӣ медонӣ ту? дар дастаи чемпионати Осиё дар дастаи сис нест. чӣ хеле медонӣ, қатъи Оман мо бозии рафиқона кардем, хеле дастаи хуб аст. дигараш Яманам сатҳи футболи Яман хеле зура. чӣ хеле шумо медонед футболи Арабистон хеле пеш рафтааст. мо боварӣ дорем ки Тоҷикистон яке аз беҳтаринҳо дастаи футбол дар Ю-16 мешавад. таби футболбозону мураббиёни дастаи мунтахаби наврасони то 16-солаи Тоҷикистон болидааст. федератсияи футболи мамлакат онҳоро ба бозиҳои гуногуни байналмилалӣ ва дӯстона раҳнамоӣ карда машқҳояшонро дар Туркия созмон додааст. ҳатто дар зимистон ҳам онҳо
барои муваффақ шудан дар чемпионати осиё лаҳзае бетамрин набуданд. аҳлиддин турдиев бо ёваронаш заҳмат мекашанд ва аз пайи ғолибият дар чемпионати осиё ҳастанд. бозиҳои ниҳоии чемпионати осиё байни футболбозони то 16 сола дар баҳрайн аз 25 ноябр то 12 декабр баргузор мегарданд. мисли 19-солаҳо дар он 16 дастаи беҳтарин дар 4 гурӯҳ бо ҳам қоя меозмоянд ва 2 даста аз ҳар гурӯҳ ба бозиҳои чорякниҳоӣ рохат мегиранд. дар натиҷаи қуръакашӣ дастаи мунтахаби тоҷикистон ба гурӯҳи б шомил шуд ва бо дастаҳои умон, яман ва амороти муттаҳидаи араб барои ду рохат ба бозиҳои чорякниҳоӣ мубориза мебарад. дар фароғатгоҳи даста мо бо сармураббӣ аҳлиддин турдиев ва ёвари ӯ алиҷон турдиназаров суҳбати анҷом додем. ҳанӯз дӯстони гиромӣ, гурӯҳи эҷодии мо дар алмосӣ аст ва дар назди ман сармураббии дастаи мунтахаби ҷавонони ё наврасони 16-солаи тоҷикистон аҳлиддин турдиев ва ҳамчунин ёрдамчии он кас алиҷон турдиназаров истоданд. чанд вақт боз шумо дар ин ҷо тайёрӣ мебинед? оё ин тайёриҳои асосӣ ба ҳамон бозиҳои чемпионати осиё ҳастанд? ташаккури зиёд. салому алайкум ба ҳамаи мухлисони футбол. бале мо тӯли 20 рӯз аст ки дар ин академияи федератсияи футболи ҷумҳурии тоҷикистон дар дараи алмосӣ 20 рӯз аст ки мо дар ин ҷо тамрин карда истодаем, бачаҳоро омода карда истодаем. ва чӣ хеле ки медонед, лигаи олии мо ҳам шурӯъ шудагааст ва мо ҳамчун дастаи локомотив помир, дастаи дуюм дар ҳайати ҷавони локомотив бозӣ мекунед. хуб, муваффақиятҳо хуб ҳастанд? бале мо 6 бозӣ гузарондем, дар 6 бозӣ ғалаба кардем ва бачаҳоро омода карда истодаем. чӣ тағироте ҳаст дар ҳайати даста имрӯз, ё ки аллакай бозингарони нав ҳам даъват шуданд? Не, бозингарое ки ҳам будан, ҳамун 23 нафаре ки будан, ҳамун бозингарое ки дар мусобиқаҳое ки пеш аз ин гузаронда будем, ҳамун бозингаро ҳастанд. бигӯед ки қуръакашӣ ҳам ба анҷом расид. гурӯҳи мо як гурӯҳе ҳаст ки намедонам ё пурқувват гӯем ё миёна гӯем. ин аз назари мураббиён чӣ гуна аст? дастаҳои умон, амороти муттаҳидаи араб ва ҳамчунин яман. бале ин чемпионати осиё ки дар пеш аст, дар ин чемпионат ӯ 16 дастае ки ба он роҳат гирифтанд, ӯ ҳама дастаҳо сахт ҳастанд. дар он ҷо дастаҳои суст нест. ора ин чӣ хеле ки шумо медонем, мо қуръакаширо тамошо кардем ва дидем ки дар кадом гурӯҳ ҳастем. ӯ дастаҳое ки дар гурӯҳи мо ҳастанд хеле дастаҳои хуб ҳастанд, пурқувват ҳастанд ва ҳаракат мекунем дар ояндаҳо бозиҳои онҳоро ёфта таҳлил намоем. алиҷон, дастаҳои тоҷикистон бештар бо дастаҳои арабӣ бозӣ мекунанд. аз ҷумла шумо бо урдун ва кувайт дар бозиҳои интихобӣ бозӣ кардед. якеро 9-0 мағлуб кардед. дуюминаш хеле душвор буд, 2-0 ва баъдан 5-2 ғалаба кардем. ин навбат аз ин дастаҳои арабӣ чиро интизор ҳастед? чӣ хеле ки шумо медонед, дастаҳои араб ҳақиқатан дастаҳои пурқувват ҳастанд. мо омодагӣ дидистем аз тарафи федератсияи футбол, аз тарафи отдели техникӣ ба мо видеозаписҳо овардагиянд. мо ҳаминро тамошо карда, анализ карда, баъд як бо сармураббӣ як маслиҳат карда мебинем ба кадом тактика бозӣ кунем. ҳозир омодагии мо хеле хуб аст. чӣ хеле ки сармураббӣ гуфтанд, мо ҳозир тими локомотив помир ҳастем. тими мо хуб аст. ба ин нигоҳ накарда мо нигоҳ мекунем масалан дастаҳое ки регата даст, масалан ё ки хатлон, ҷавононе ки ҳастанд, мо инои ҳама ҷалб карда нигоҳ кардастем, таи қалам гирифтастем. боз чанде бо бозигаро ҳаракат мекунем, таклиф кунем, бо тимро пурқувваттар кунем, нақд баромад кунем. дар гурӯҳ дастаи умон ҳаст ва шумо бо ин даста бозии таҷрибавӣ барпо карда будед. хуб, федератсияи футбол дар ин бобат хеле кӯмак кард ва ҳар вақт дастаи мунтахаби мо дар сафар ҳаст, бозиҳои дӯстона мегузарад, таҷрибавӣ мегузарад. ҳамон дастаи умон як натиҷа бозӣ буридем ва як тиша мусовӣ анҷом додем. бале, як сол пеш мо бо ин даста бозӣ карда будем, бозии рафиқона дар душанбе, дар пойтахт, дар стадиони марказӣ, дар варзишгоҳи марказӣ ва якум бозиро мо бо ҳисоби 2-0 ғалаба кардем ва дар дуюм бозӣ мо бо онҳо 3-3 кардем. ва дуюм бозӣ мо ҳаракат кардем. ӯ бачаҳое ки дар бозӣ иштирок накарданд ё кам бозӣ карданд, мо дар дуюм бозӣ онҳоро бисёртар шонс додем ки бироян як хушона нишон диҳанд. ва чӣ хеле мо дидем, дастаи омон ҳам бисёр дастаи хуб аст. бисёр чӣ хеле ки мо медонем давлатҳои араб
бисёр футболи онҳо пеш рафтага дар Осиё бале дар Осиё ва мо медонем ки онҳо пурқувват ҳастанд. боз чиз дигарро мехоҳам. дар бозиҳои интихобӣ аз ҳама тӯбҳои бисёрро мо задем. 27 гол задем, хуб хеле 29 гол задем, ҳамагӣ ду то тӯб аз дарвозаамон гирифтем. Ин боварибахш ҳаст ки дар муқобили масалан ин дастаҳои арабӣ ҳамин гуна натиҷаҳои хубро нишон диҳем. Ҳаққи футбол аст пешакӣ чӣ гуфта наметавонем, лекин мо ҳаракат мекунем ки ӯ натиҷаҳое ки ба даст оварда будем, ҳаракат мекунем ба ҳамун натиҷаҳо боз бачаҳоро тайёр кунем ки ҳамун натиҷаҳоро бо ба даст биёрем. аз ҳамин давлатҳое ки ҳастанд Аморот, Яман ва Умон, инҳо кадомаш аз якдигараш беҳтар аст? Яъне шумо гуфта месоед ки бо кадом даста шумо бозӣ карданатон душвортар аст? ман боварӣ дорам ки дар ин гурӯҳи мо аз ҳама тими беҳтарин ва бақуввати тими Муттаҳидаи Араб аст. Амороти Муттаҳидаи Араб. Бале, бале, бисёр тими хуб аст ва чӣ хеле ки мо медонем дар ин давлат футбол хело пеш рафтааст, тараққӣ кардааст ва медонем ки ин даста ҳам дар гурӯҳ ҷойи аввалро ишғол кардаги. ва ҳамчунин дастаи Омон ҳам дастаи хуб аст ва Яман ҳам хуб аст. чӣ хеле ки ман гуфтам ин давлатҳои араб ҳамашон нағз бозӣ мекунанд. Имконияти ҳар чор даста шумо баробар мегиред? бале, гурӯҳи мо ҳама дастаҳо якхел ҳастанд, баробар ҳастем. мо инҷа гуфта наметавонем кадом даста суста ё кадом даста сахта, мо гуфта наметавонем. ин бозиҳо худаш нишон медиҳад. агар дар ёд дошта бошед, бисёр мардум ҳоло мегӯянд ки дастаи Мунтахаби Тоҷикистон чемпионворона, яъне рӯҳияи ғолибона дорад ва дар ҳамин чемпионати Осиё ҷои аввалро мегирад ва аввалин унвони чемпиониро ба Тоҷикистон мебирад. барои чӣ ин хел мегӯянд? аз шумо боварӣ калон доранд? хай бозиҳои моро тамошо кардан, ҳақиқатан бачаҳои мо як бозии хуб нишон медиҳанд. ҳар як мусобиқае ки мо бозӣ кардем соли гузашта, бачаҳо дар он мусобиқаҳо хело нағз баромад карданд, чӣ мусобиқаҳои даруна, чӣ мусобиқаҳои беруна, бачаҳо бисёр як бозии хуб нишон доданд ва мухлисон боварӣ доранд ки мо бояд як натиҷаи хуб ба даст биёрем ва мо ҳам ҳаракат мекунем ки як натиҷаи хуб ба даст биёрем. имрӯз вазъи бачаҳо чӣ гуна аст? ҳама омода ҳастанд ки дар ин мусобиқа ширкат варзанд? ягон камбудӣ ё ки ҷароҳат бардоштагон нестанд? бале, бачаҳо омода ҳастанд. фақат як бозикуни мо Муҳаммадворис Сайдалиев камтар баъди ҷарроҳӣ, камтар рози як 2-3 моҳи дигар аст барое ки ба як вазми нағз худашро гирад. барои ҳаракат мекунем. дигар бачаҳо ҳама хуб ҳастанд, дигар бачаҳо ҳама омода ҳастанд, ҳаракат кардаистанд дар тамринҳо. чизе ки мо аз онҳо талаб мекунем, чӣ аз тарафи техникӣ, чӣ аз тарафи тактикӣ, физикӣ, ҳама тарафа бачаҳо тайёр ҳастанд ки як дар тамринҳо 100% дар тамрин кор мекунанд, ҳаракат мекунанд ва мехоҳанд ки дар оянда як боз ҳам хубтару нағзтар бозӣ кунанд. оё шумо дар нақша доред ки дар мавриди омодашавӣ ба бозиҳои ниҳоии чемпионати Осиё бо ягон кишварҳои дигар бозиҳои дӯстона барпо кунед? чӣ хеле ки шумо медонед, ҳамаи ҷаҳон дар ҳами бале карантин аст. ҳамаи давлатҳо барое ки ҳозир ҳавопаймоиҳо парвоз намекунанд. агар дар оянда ҳама вазъ нақз шавад, беҳтар шавад, ҳаракат мекунем. ягон дастаҳое ки пурқувват ҳастанд, ҳаракат мекунем бо онҳо як бозии рафиқона гузаронем. ҳаракат мекунем. мо дар ҳамин фикр ҳастем. саломат бошед. дӯстони гиромӣ, аз рӯҳияи бозингарону мураббиёни дастаи Мунтахаби наврасони то 16 солаи Тоҷикистон бармеояд ки онҳо аз қуръакашӣ қаноатманд ҳастанд ва дастаҳои Мунтахаби Умон, Яман ва ҳамчунин Амороти Муттаҳидаи Араб барои онҳо садде нахоҳанд шуд. мо боварӣ дорем ки аз гурӯҳ дастаи Мунтахаби Тоҷикистон ба бозиҳои чорякфиналӣ рӯхат мегирад ва аз он ҷо ба бозиҳои нимфиналӣ ва баъд ба финал. дар ҳамин ҷо барномаи футболи Осиёро ба анҷом мерасем. боқӣ сеҳатманду пирӯз бошед. хайр.